Savol modeli do'stligi chand reша дорад. Неокунем як модели мураккаб дорем. Албатта ки қавсҳои кушода баъд кор кардан ба ҳаракат накунем, яъне шарт нест, зарур нест. Неокунем ифодаҳои монанд дорем дар ҳар ду тараф, дар як тараф, яъне дар ду ифода x қавси x минус 5 дорем. Яъне ин намуди саволҳо чикор мекунем? Аз мо чанд реша буда нашро мепурсад, яъне кор накунем чанд нашро мепурсад, чанд реша дорад. Биёин нависем бо як бори дигар саволро. x квадрат x минуси 5 минуси 16 x минус 5 баробари 0. Дар инҷо як хотиррасонӣ чикор мекунем? Агар ман ду ифода дошта бошам ва як рақамҳои ададҳои яхела дошта бошанд, масалан a b ҷамъи a d a зарби b ҷамъи a зарби d дошта бошам, дар ҳар ду ифода адади монанд дошта бошам, онро аз қавс гирифта метавонам. ин хел навишта мешавад ва дар даруни қавс b ҷамъи d менависем. дар инҷо ҳам ҳар ду ифода x минус 5 дорам, вайро аз қавс берун гирам, x минуси 5 ва дар даруни дигар қавс x квадрат минуси 16 баробари 0 мемонад. акнун ёбтем хеле кор карда мешавад як намудиро. биёин кор кунем. ду қавс зарбашон ба 0 баробар аст. чӣ гуфта метавонем? якум қавс x минуси 5 баробари 0 аст ва x баробари 5. ин як реша аст. дигар қавсам агар ёем ки x квадрат минуси 16 баробари 0 аст, дар инҷо x квадрат мо баробари 16 навишта метавонем ва x дар инҷо плюс минуси 4. ва аз инҷо дида метавонем ки чанд реша дорад? 5 шуданаш мумкин, 4 шуданаш мумкин, ё ин ки минуси 4, яъне ҳамагӣ 3 реша дорад. ё ин ки фақат ба қавсҳо ҷудо карда, инҷо ба қавсҳо алоҳида бонависам, ман инро x минуси 5 навишта метавонистам ва x квадрат минус 16ро аз рӯи ба қавс ҷудокунии a квадрат минуси b квадрат, яъне баробар аст ба a минуси b a плюси b навишта метавонам ва чӣ мешавад? x квадрат минус 16, яъне ман инро ба x минуси 4 ва x плюси 4 баробари 0 навишта метавонам. ва аз инҷо дида метавонам ки се ки қавс аст, сета реша дорад. 5 4 ва минуси 4, яъне 5 4 ва минуси 4 решаҳо дорад. яъне ин дигар намуди фикр чанд қавс дошта бошад баробари зарби ҳамин ҳар сешон 0 аст, яъне 3 реша дорад.